Истиқлол ин шараф ва номуси ватандорист. Оре, истиқлол ва ваҳдат ин ду боли тавоное мебошанд, ки миллатро ба парвозҳои баланди муваффақият раҳнамун месозанд. Ин аст, ки истиқлол ва ваҳдат аз муҳимтарин дастовардҳои миллат ва муқаддасоти миллӣ ба ҳисоб меравад. Гиромӣ доштан ва талош дар таҳкиму пойдории ин ду неъмати бебаҳо кардан рисолати ҳар як фарди бонангу баномус ва худшиносу ватандӯст аст, зеро воқеан дӯст доштани ватан аз гӯшаи имон аст. Субҳи пурнакҳати ватан муборак, ҳамдиёрони азиз! Субҳе, ки сафову нураш дилу дидаҳои моро равшанию зиё мебахшад. Имрӯз 9 сентябри соли 2020 аст. Маҳз дар ҳамин санаи муборак бахти мардуми тоҷик хандид ва ин миллати кӯҳанбунёду соҳибтамаддун истиқлоли давлатии худро ба даст овард. Ин дастовард, яъне расидан ба озодӣ ва давлатдории миллӣ, дастоварде буд, ки тӯли 1000 сол дар афкору андешаи фарзонафарзандонаш чарх мезад. Ҳатто қабл аз ин ҳам мероси илмию адабӣ ва таърихи тоҷикон шаҳодат медиҳад, ки васфи озодиву истиқлол ва ҳамгироии халқҳову тамаддунҳо дар меҳвари андешаи чеҳраҳои намоёну шахсиятҳои бароманди ин миллати аз азал хирадманд қарор дошт. Дар роҳи расидан ба ин рӯзи фархунда садҳову ҳазорҳо абармардони сарсупурдаи ормонҳои миллат ҷони худро бедареғ бахшидаанд. Аз ин рӯ эҳтирому арҷгузорӣ ба заҳмати онҳо, яъне як давлати ободу озод ва як кишвари сабзу шукуфо ба мерос гузоштан ба насли оянда, камоли қадршиносӣ ва худогоҳии мо ворисон ба шумор меравад. Таманнои субҳгоҳии мо ин аст, ки бигзор истиқлоли Тоҷикистон ҳамеша пойдору устувор бошад. Бигзор аз баракати ҳамдиливу ҳамфикрии мову шумо ваҳдат қудрати кишвари мо ва мардуми моро нигоҳ дорад. Бигзор парчами соҳибистиқлоливу сулҳ бар фарози қуллаҳои осмонбӯси ин кишвари кӯҳсору офтобӣ парафшон бошад. Бигзор дар фазои орому осудаи кишвар хандаи тифлакони маъсум ҳамеша танин андозад. Бигзор хонадони шумо аз ҳарорати бахту саодати ҳамешагӣ гарму рӯшан ва дастархонатон пурнозу неъмат бошад. Бигзор обрӯу нуфузи Тоҷикистон зери сиёсати хирадмандона ва башардӯстонаи роҳбарияти олии давлату ҳукумат боз ҳам баланд гардад ва ҷаҳон Тоҷикистонро ҳамчун кишвари ташаббускору пешгом дар ҳалли мусолиҳатомези мушкилоти башарӣ қадр шиносад. Бигзор сари сабзу рӯи сурху бахти сафеду осмони софу беғубори миллати тоҷик абадӣ бошад. Рӯзи истиқлоли давлатӣ муборак, ҳамдиёрони азиз! Бинандагони азиз, дар ин қисмати барнома навбатро ба ҳамкоронамон Юсуф ва Наргис медиҳем ва мебинем, ки чӣ армуғони тозае доранд. Марҳамат. Бо шодии дил ба ҷон ватан мегӯем, бар қасди адои он ватан мегӯем. Мо номи ватан бо хуни дил бинависем, то ҳаст ватан равон ватан мегӯем. 29 сол муқаддам дар таърихи давлатдории навини миллати тоҷик саҳифаи наве боз шуд ва ин падидаи муҳиму арзишманд, яъне истиқлолияти комили давлатӣ буд. Ки баъд аз ба даст овардани он номи миллати тоҷик, номи давлати тоҷикон дар арсаи ҷаҳонӣ ҳамчун Тоҷикистони соҳибистиқлол муаррифӣ гашт. Ва ин лаҳза меҳмони барномаи мо ҳастанд ҳунарманди маҳбуб Фахриддини Малик. Сараввал шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Ҷашни истиқлолияти давлатӣ ба шумо фархунда бошад. Воқеан имрӯз Тоҷикистони покнамод, ин марзи пургоҳар, кишвари маҳбуби мо зодрӯз дорад. Ғурури мову шуморо бар маснади баланди шараф менишонад, аз дилҳо доғро мезудояд, ба дидаҳо фуруғи субҳи заринро менишонад. Дар таърихи фарҳанги башар ҳар як миллат рисолати азалияшро анҷом дода, ҷойгоҳ ва мавқеи хешро муқаррар мекунад ва бевосита Тоҷикистони покнамод, кишвари маҳбуби мо низ имрӯз аз тариқи истиқлолият шароит фароҳам омада, то миллат дар роҳи рушди устувори ҳамаҷонибаи хеш маҳз он арзишҳоеро интихоб намояд, ки ахлоқи ҷомеаро таҳким ва рушди ҳамаҷонибаи онро ба зинаҳои баланд бардорад. Воқеан ҳам истиқлол пеш аз ҳама ҳисси ифтихори миллии ҳар фарди ватандӯстро тақвият мебахшад, яъне ки мо озод ҳастем, мо комилан истиқлол дорем. Ва дар даврае ки дар таърих 29 сол, албатта як саҳифаи начандон тӯлонист, вале Тоҷикистон дар анамин муддат тавонист, ки барои ба даст овардани музаффариятҳои комил, барои ба даст овардани дастовардҳои беназир муваффақ бишавад. Чун дар баробари дигар соҳаҳо соҳаи фарҳанг низ дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат хеле ҳам рушд кард, тараққӣ ёфт. Ҳунармандони нав, чеҳраҳои нав дар ин давра кашф шуданд, шароитҳои мусоид фароҳам оварда шуд ва мо тӯли 2 сол мешавад, ки шоҳиди баргузории як чорабинии бузурги фарҳангӣ, ки бо ном Тоҷикистон ватани азизи ман аст ва ҳадафи аслии он пеш аз ҳама дарёфти чеҳраҳои нави санъату ҳунар мебошад. Андешаи шуморо дар мавриди чунин таваҷҷӯҳ, чунин ғамхорӣ, чунин як дастгирӣ бифаҳмем. Дар таърихи тамаддуни башарият яке аз дастовардҳое, ки ба неъмати бузург яъне ки рақам мезанад аз ҷониби Тоҷикистони покнамод ба ҷомеаи башарӣ, ин худи сулҳпазирист. Худи сулҳпазирист, ки сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти давлати мо дар ҷомеаи башарӣ эътироф мегардад ва ба заъми ин мардуми дунё, сиёсатмадорони тамоми дунё яъне иқтибос мегиранд аз ин равишу аз ин сулҳпазириву аз ин барномаҳое, ки имрӯз аз ҷониби тамоми ширкатҳо ва давлатҳои густардаи дунё эътироф мегардад. Ин воқеан барои мо як ифтихори бузург аст ва бевосита дар мавриди фарҳанг низ мо имрӯз имконият дорем аз мутриб сар карда то овозхон, то чеҳраҳои наве, ки шумо фармудед, имкон доранд дар тамоми кули сайёра барномаи хешро баргузор кунанд. Садову навову нидои миллати тоҷикро, яъне фарҳанги пурғановати миллати мо имрӯз имкон дорад, ки фарогири тамоми олам бошад ва ин бевосита барои мо ифтихори бузург аст, чунки мегӯянд ҳунар дасти навозишбоб дорад, ҳазорон ахтару маҳтоб дорад. Ва дар мавриди истиқлолият, ки мо аз ин миёни ҳамаи монеаҳову тамоми мушкилиҳоро убур кардем ва бо сарафрозӣ, албатта мулки обод аст истиқлоли мо, нахли шамшод аст истиқлоли мо, 100 қафас бишкасту дар парвоз шуд, мурғи озод аст истиқлоли мо. Ташаккури зиёд, чун ин ҷо мо дар мавриди истиқлол, меҳанпарастӣ, худшиносӣ, худогоҳӣ сухан гуфтем. Итминон дорем, ки Фахриддини Малик таронаи марғуберо вобаста ба ҳамин мавзӯъ пешниҳоди тамошобинон мегардонад. Ватан, ватан, чашму дилу ҷонам, ватан умеди ману армонам. Ватан ватан чашму дилу ҷонам, ватан умеди ману армонам, оби зулолат ҳама дармонам, эй меҳанам аҳду паймонам, эй шарафу иффату ирфонам, эй фарри фарҳанги ниёгонам, маст дил аз нагҳати гулзора, ватан марому сару сомонам, эй шарафу иффату ирфонам, эй фарри фарҳанги ниёгонам, маст дил аз нагҳати гулзора, ватан марому сару сомонам. Ватан Зарафшону Бадахшонам, дашти ману Нораку Хатлонам, дашту даманҳоят аҷаб дилкаш, ватан туи давраву давронам, ватан Зарафшону Бадахшонам, дашти ману Нораку Хатлонам, дашту даманҳоят аҷаб дилкаш, ватан туи давраву давронам, эй шарафу иффату ирфонам, эй фарри фарҳанги ниёгонам, маст дил аз нагҳати гулзора, ватан марому сару сомонам, маст дил аз нагҳати гулзора, ватан марому сару сомонам. Месароям маснади волои истиқлол, медамад хуршед аз фардои истиқлол. Зери бори миннате ғайри будан талх аст, коми мо ширин шуд аз ҳалвои истиқлол. Бинандаҳои азиз, барномаи идонаи мо бахшида ба 29-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. Ва ҳоло суҳбате дорем бо дотсенти факултети журналистикаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон Сангини Гулзод. Эътироф намудани Тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускор дар ҳалли мушкилоти башарӣ бо роҳи мусолиҳатомез ва гуфтушуниди кишварҳои ҷудогона, махсусан дар бобати тағйирёбии иқлим, яъне пешгирӣ аз тағйирёбии иқлим, нишони возеҳи саҳми арзишманди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, миллати тоҷик дар пойдории зиндагии осоиштаи башарӣ мебошад. Мехостем оғози суҳбатро дар ин хусус бибахшем. Дар ҳақиқат маҳз бо шарофати истиқлол тоҷикон худро ҳамчун як миллати соҳибтамаддун барои ҷомеаи ҷаҳонӣ муаррифӣ карда тавонистанд. Имрӯз мо узви бонуфузтарин созмонҳои байналмилалӣ ҳастем ва вақте ки мо дар бораи истиқлол сухан мегӯем, пеш аз ҳама ҳамчун як узви ҷомеаи башарӣ аз ташаббусҳои Тоҷикистон бояд ёдовар шавем. Вақте ки инсоният дар як ҷаҳони пуртазод имрӯз қарор дорад, ягон мушкилоти ҷомеаи башарӣ бидуни ҳамкориҳои кишварҳо ҳал шуда наметавонад. Ва хушбахтона дар тафаккури мардуми тоҷик, дар афкори мардуми тоҷик як суннат аст, ки ҳамеша барои дигарон дасти ёрӣ дароз кардан риоя мегардад. Ин аз гуманизми баланди миллати тоҷик дарак медиҳад. Тоҷикистон ҳамчун як кишвари босубот, кишвари фаъоли ҷомеаи башарӣ ташаббусҳое пешниҳод кардааст, ки аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ Бо хушнудӣ пазируфта шуданд, зеро ҳамагӣ ба тақдири инсоният, ба сарнавишти инсоният рабт мегиранд. Бубинед, вақте ки мо ташаббусҳои ҷаҳонӣ мегӯем, ин фақат як пешниҳоди холӣ нест, балки ин пешниҳодҳо сарчашма аз мушкилоти ҷомеаи ҷаҳонӣ мегиранд. Ва гузашта аз ин, вақте ки сарвари давлати мо аз минбарҳои баланди ҷаҳонӣ дар бораи мушкилоти ҷаҳонӣ аз қабили мушкилотҳои экологӣ, ки ба ҳамаи кишварҳои ҷаҳон новобаста аз сатҳи пешрафташон тааллуқ мегирад, сухан карданд, ин яъне ба ояндаи инсоният, ба ояндаи сайёрае, ки мо дар он зиндагӣ мекунем, бетараф набудани моро нишон медиҳад. Ва ин ташаббуси Тоҷикистон новобаста аз сохти сиёсишон аз тарафи ҳамаи кишварҳои ҷаҳонӣ дастгирӣ ёфт. Аз ҷумла имрӯз исбот шудааст, ки гармшавии иқлим то чӣ андоза хатар дорад. Имрӯз заҳролудшавие, ки аз тарафи корхонаҳои бузурги саноатӣ ба табиат паҳн мегардад, ба сарнавишти инсоният, ба табиате, ки моро ҳифз мекунад, чӣ гуна таъсири манфӣ дорад, ҳама барало эҳсос мекунем. Фақат гармшавии иқлим боиси он гардидааст, ки пиряхҳо дар тамоми олам кам шаванд, яъне ки сатҳи пиряхҳо об шуда истодааст ва ин боиси фалокатҳои табиӣ дар қисматҳои олам шуда истодааст. Гузашта аз ин, вақте ки мо Тоҷикистон мегӯем, пеш аз ҳама дар ҳамин тафаккури мардуми дигар кишварҳо ҳамин ташаббусҳои созандаи Тоҷикистон дар масъалаи об пеши назар меояд. Тоҷикистон аз кишварҳое аст, ки дар масъалаи об худаш мушкил надорад, зеро мо дар саргаҳи об қарор дорем. Мо дар бораи сарнавишти худ не, балки дар бораи сарнавишти инсоният фикр карда истодем, яъне мушкили мардуми дигарро ҳамчун як мушкили худ қабул кардем. Баргузор шудани чандин нишасту чорабиниҳои сатҳи олӣ дар пойтахти мамлакати мо нишон дод, ки Тоҷикистон ҳамчун узви фаъоли ҷомеаи башарӣ на танҳо ташаббус пешниҳод мекунад, балки дар ҳалли онҳо саҳм мегирад ва Душанбе ҳамчун як шаҳри амн, осоишта барои гузарондани маҳфилҳову чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ омода аст ва дар сатҳи баланд гузаронда шуданд. Ва боздиди муншии умумии Созмони Милали Муттаҳид аз Тоҷикистон ва аз сарзамини мо, аз ҷумла аз мавзеи кӯли Сарез, нишони он аст, ки ҷомеаи башарӣ ҳамин ташаббусҳои Тоҷикистонро ҷиддӣ қабул кардааст. Ва мо ҳамчун як узви фаъоли ҳамин созмонҳо талош кардем, ки ин мушкилот ҳал шавад ва бори дигар дар назди мардуми олам мо нишон додем, ки мо миллате ҳастем, ки созанда. Дар тамоми таърих миллати тоҷик бо созандагии худ, бо сулҳдӯстии худ, бо фарҳангу тамаддуни бои худ машҳур шудааст. Мо миллате ҳастем, ки ҳамеша талош кардем, ки на танҳо худ, балки барои дигарон низ чизи хуберо ба мерос гузорем. Ва ҳамин адабиёти мо, ки як бахши маънавиёти мо, як бахши фарҳанги мо аст, нишон медиҳад, ки тамоми осори адибони мо бар нафъи инсоният нигаронида шудаанд. Бани одам аъзои якдигаранд, ки дар офариниш зи як гавҳаранд. Ин пиндо, ин фармуда бе сабаб набуд ва бори дигар нишон медиҳад, ки мо мардуме ҳастем, ки барои инсоният хизмат мекунем ва дар ҷаҳони муосир ҳамқадам ҳастем. Чаро дар ҷомеаи муосир назар ба таълим тарбияи шахсият аҳамияти бештар пайдо кардааст? Дар ин маврид гап сари арзишҳои ахлоқӣ ва худшиносии миллӣ меравад. Имрӯз раванди бо номи ҷаҳонишавӣ тамоми ҷомеаи башариро фаро гирифтааст. Аз раванди ҷаҳонишавӣ ягон кишваре, ягон миллате, ягон халқияте берун буда наметавонад, зеро дар ҷомеа зиста аз ҷомеа берун будан ҳеҷ имкон надорад. Вале мо бояд дар ёд дошта бошем, ки миллати мо, мардуми мо мардуми маънавиёти баланддошта ҳастанд. Мо ҳамеша дар тӯли таърих ба ахлоқу фарҳанг такя кардаем. Барои мо ҳамаи падидаҳои неке, ки дар ҷомеаи мо рух додааст, ҳамеша аз маънавиёт сарчашма мегиранд. Масалан, дар баъзе кишварҳои дигар бештар ба иқтисод, ба ҷанбаи моддии он эътибор дода мешавад, аммо дар ҷомеаи Тоҷикистон ҳамеша маънавиёт, аз ҷумла ахлоқ, дар ҷои аввал аст. Аз ин хотир дар ҷомеаи муосир дар баробари мутахассиси хуб будан бояд мутахассис худшинос бошад, худогоҳ бошад. Дар ҷомеаи Тоҷикистон мо бояд иқрор шавем, ифтихорам кунем, ки мо ду қонуни миллӣ қабул кардаем. Яке қонун дар бораи масъулияти падару модар дар тарбияи фарзанд ва дигаре қонун дар бораи танзими расму оинҳо. Ва ҳамин ду қонуни Тоҷикистон, ки бархоста аз воқеияти зиндагии мардуми мо ҳастанд, нишон доданд, ки ин қонунҳо қонунҳои гуманистӣ ҳастанд ва кишварҳои дигар ҳамчун намуна онро қабул карданд. Ягон инҳо ҳамчун як модел қабул шуданд, яъне намунае барои кишварҳои дигар. Нигоҳ кунед, оила бисёр рукни муҳиме дар ҷомеаи муосир аст. Давлату ҳукумати Тоҷикистон ҳамеша талош мекунад, ки ячейки ибтидоии ҷомеа ҳамин оила қавӣ бошад. Вақте ки мо таълим мегӯем, дар Тоҷикистон таълим аз тарбия ҷудо нест. Мо талош кунем, ки дар баробари ин ки меомӯзонем донишҳои замонавиро, бояд ҷавонони худро дар рӯҳии худшиносӣ, худогоҳӣ, пос доштани арзишҳои миллӣ ва ахлоқи миллиамон тарбия кунем. Ахлоқ дар ҳама кишварҳо яксон нест. Баъзе кишварҳо фарҳанги дигар доранд, пиндори дигар доранд, аммо пиндор, рафтор ва ахлоқи ҷомеаи мо, маънавиёти ҷомеаи мо фарҳангпарвар аст, бештар такя мекунад ба маънавиёти инсон, ба ҷонбинии инсон. Вақте ки мутахассис худшиносу худогоҳ аст, ҳамеша манфиатҳои миллии худро, манфиатҳои давлати худро кӯшиш мекунад, ки пеши назар биёрад. Кас метавонад мутахассиси хуб бошад, аммо вай агар худшинос набошад, метавонад рафторе кунад, кирдоре кунад, ки ба нафъи ҷомеа набошад. Яъне мо бояд талош кунем, ки насли мо дар рӯҳияи ҷаҳони муосир, донишҳои муосири замонавӣ таълим гирад, аммо тарбияаш бояд миллӣ бошад. Арзишҳои миллии мо, ҳамун суннатҳои давлатдории мо дар ӯ талқин карда шаванд. Онҳое муваффақ мешаванд, он халқияту миллатҳое муваффақ мешаванд, ки агар мардумаш, аъзои ҷомеаш худшиносу худогоҳ бошанд. Имрӯз хушбахтона ҳамин рӯҳии ифтихор аз истиқлол доштан, рӯҳияи давлати миллӣ доштан ва рӯҳияи Тоҷикистон ҳамчун узви ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфта шудан дар мардуми мо хеле баланд аст ва насли нави мо аз ин ифтихор мекунад. Бубинед, вақте парчами Тоҷикистон дар ягон маҳфил, чорабинӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ баланд мешавад, як эҳсосе фаро мегирад касро, ки гӯё худаш зери он парчам қарор гирифтааст. Вақте ки парчами Тоҷикистон боло меравад, ҳама ифтихор мекунанд. Ин нишони он аст, ки мардуми мо дар роҳи худшиносӣ ва худогоҳӣ ҳамин қадамҳои устувор гузоштанд ва давлату ҳукумат тамоми имкониятро барои он ки дар рӯҳияи миллӣ мардуми мо тарбия шаванд, вале аз дастовардҳои ҷаҳонӣ қафо намонанд, имкониятҳоро фароҳам овардааст. Фақат барои мо зарур аст, ки аз ҳамин имкониятҳо, аз ҳамин фурсатҳо истифода барем. Воқеан, дӯст доштани ватан, тавре ки ниёгонамон таъкид карданд, аз гӯшаи имон аст. Ифтихор аз соҳибдавлатӣ, ифтихор аз миллати худ, ифтихор аз бунёди худ, аҷдоди худ, ниёгони худ — инҳо омилҳое ҳастанд, ки воқеан рукнҳои асосии худшиносии миллӣ ҳастанд. Агар мо гузаштаи худро медонем, агар мо таърихи худро медонем, ифтихор мекунем ва пос медорем арзишҳои ахлоқии худро, арзишҳои миллии худро, бовар аст, умед аст, ки ояндаи дурахшоне моро дар пеш аст. Изҳори ташаккур мегӯем аз шумо барои ибрози андешаҳо ва бори дигар шуморо хушомадед мегӯем. Ташаккур, саломат бошед. Бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем, ки суҳбате доштем бо Сангин Гулзод, дотсенти факултети журналистикаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Хеле муносиб аст, ба маврид аст, ки дар фароварди суҳбат, ки ин ҷо сухан сари худшиносии миллӣ рафт, сари арзишҳои миллӣ рафт, лаҳзаи тафриҳии барномаро дар ихтиёри ҳамкоронамон Наргиз ва Юсуф гузорем. Марҳамат, Наргиз, Юсуф. Марҳамат. Ташаккури зиёд, Фарҳод. Воқеан ҳам, истиқлоли давлатӣ дар таърихи давлатдории навини миллати тоҷик гардиши куллие ба миён овард ва Пеши мо вазифаи хело ҳам пурмасъулияте гузошт, ки он ҳам бошад ҳифзи дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ва арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанги миллати худ мебошад. Маҳз бо шарофати истиқлоли давлатӣ миллати тоҷик тавонист, ки дар як муддати кӯтоҳ ба дастовардҳои бузурге ноил гардад. Ва бояд гуфт, ки имрӯз мо дар як ватани ободу осуда умр ба сар мебарем ва тамоми шароит барои зиндагии арзанда фароҳам оварда шудааст. Пас месазад, ки ба қадри ин арзиши миллӣ бирасем. Тамошобинони иззатманд, меҳмони навбатии барномаи мо ҳастанд ҳунарманди ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Шоҳини Абдулло, ки бо як суруди ватандӯстона барномаи субҳро идома медиҳанд. Моро ҳамроҳ бошед. Бе ту дорад сози дил оҳанги оҳ, бе ту аз чашмам парад нури нигоҳ. Бо хаёли ту гузорам бо бароҳ, бо хаёли ту гузорам бо бароҳ. Баҳри дарди ман туи мардум гиёҳ, баҳри дарди ман туи мардум гиёҳ. Партави умед дар шоми мани, парчами номус дар боми мани. Аз баҳори бахт пайғоми мани, аз баҳори бахт пайғоми мани. Тоҷикистон, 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 Тоҷикистон решаи номи мани, Тоҷикистон решаи номи мани. Гарчи бошам дар дигар мулку макон, дар замин бошам ва ё дар осмон, бози фикрам сӯи ту бошад равон, бози фикрам сӯи ту бошад равон. Нез бе ту дар танам осуда ҷон. Тоҷикистон, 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 Тоҷикистон решаи номи мани, Тоҷикистон решаи номи мани. Пешво карда симоят дигар, шаҳру деҳу дашту заҳроят дигар, нур мерӯяд зи дарёяд дигар, нур мерӯяд зи дарёяд дигар. Дар ҷаҳон ҳам мешавад ҷоят дигар. Партави умед дар шоми мани, парчами номус дар боми мани. Аз баҳори бахт пайғоми мани, аз баҳори бахт пайғоми мани. Тоҷикистон, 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 Тоҷикистон решаи номи мани, Тоҷикистон решаи номи мани, Тоҷикистон решаи номи мани, Тоҷикистон решаи номи мани. Истиқлол имкон дод, ки мо худро шиносем, гузаштаи пурифтихори худро донем, сарнавишти худро ба дасти худ нависем ва бо симои комилан миллӣ дар сатҳи байналмилалӣ шинохта шавем. Истиқлол имкон дод, ки дар харитаи сиёсии ҷаҳон Тоҷикистон ҳамчун давлати мустақил ва узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардад. Истиқлол заминаи воқеӣ расидан ба ормонҳои миллиро гузошт. Дуруст аст, ки мегӯянд, мо ба он рӯз расидем, ки истиқлол аст, мо ҳамон манзара дидем, ки истиқлол аст. Дар нафас ғулғула кардем фараҳмандиро, чун дили хеш тапидем, ки истиқлол аст. Бинандагони гиромӣ, ҳоло як наворро, ки ҳамкоронамон омода карданд ва созандагиҳои ҷавонони даврони соҳибистиқлолиро тарғиб мекунад, тамошо мекунем ва пас аз он андешаи чанд тан аз донишмандони ҷомеаро дар мавриди шинохти истиқлол ҳамроҳ мебинем ва барномаи субҳро идома медиҳем. Шогирдони азиз, мақсад аз таҳсил кардани шумо аз чӣ иборат аст? Мехоҳем, ки соҳиби илму дониши хубе шавем. Оё шумо боре андеша кардед, ки соҳиби касбу коре шавед? Бале. Кани шумо, бачаҷон? Ман мехоҳам меъмор шавам. Ман мехоҳам дар оянда рассом шавам. Ман мехоҳам дар оянда ронандаи хуб шавам. Ман мехоҳам дар оянда дӯзанда шавам. Ман мехоҳам дар оянда сохтмончӣ шавам. Ман мехоҳам гулпарвар шавам. Ман мехоҳам, ки дар оянда варзишгар шавам. Меваҳои истиқлолият дар тӯли 29 сол, масалан, дар бунёди ин сохтмонҳо, нерӯгоҳҳои азиму хурд, роҳҳо, роҳҳои байналмилалӣ, нақбҳо, ки ин бисёр муҳим буд барои ҷумҳури мо, барои ба ҳам омадани миллати мо. Ҳама ин албатта ба шарофати сиёсати давлатии мо дар ҳамин фосила бисёр назаррас ва бисёр дурахшон ба даст омад ва имрӯз зиндагии моро ба ӯ зиндагии, масалан, 20 солу 15 солу ё ки аз он зиёдтари пеш муқоиса карда намешавад. Тафаккури мардуми моро дигар кард. Як хосияти бузурги истиқлолият ҳамин аст, ки миллат худшинос мешавад. Аллома Иқбол гуфта бошад, ки аршиёнро субҳид он соате, то шавад бедор чашми миллате. Чашми миллатро анами истиқлолият кушод, худшиносии ҳар яки моро, ҳар як фарди Тоҷикистонро. Имрӯз забондонӣ, масалан, дар риштаи адабиёт қаҳрамони миллӣ офаридан дар мавзӯъҳои қаҳрамонҳои таърихии мо хеле хеле ривоҷ ёфт. Ҳама ин дастоварди истиқлолият аст, самараи истиқлолият аст, ки мо аз ин бояд шукр кунем ва бошад, ки истиқлолияти Тоҷикистон чун кӯҳҳояш, чун сарзаминаш ҳамеша ҷовидон бошад. Истиқлол орзуи ҳар як миллату ҳар як халқи соҳибихтиёр аст. Истиқлолият ин имкониятҳои фароҳами давлатдориву ватандорист, ки бидуни истиқлол ҳеҷ миллате, ҳеҷ кишваре наметавонад ба ормонҳои волои худ бирасад. Хушбахтона, халқи тоҷик, миллати тоҷик бо ба даст овардани истиқлол тавонист орзу ва умедҳои ниёгони худро, аҷдоди бисёр дури худро амалӣ гардонад, як ҷомеаи ободу озод созад, ки назираш дар таърих дида намешавад.